эмомалӣ нуралӣ қаҳрамони ҷаҳон оид ба ҷудо миёни ҷавонон дар соли 2022 бори аввал дар вазни 66 кило миёни калонсолон ширкат мекунад. Ин ҳам бошад дар қаҳрамонии ҷаҳон ки аз 6 то 13 октябр дар шаҳри Тошканди ҷумҳурии Узбекистон доир мегардад. эмомалӣ бо мураббии худ Фаррух Собиров тамринҳоро ба таври ҷиддӣ ба роҳ монда талош доранд ки ҳам аз ҷиҳати ҷисмонӣ ва ҳам равонӣ ба чемпионат омода бошанд. پس از چمپیونات جهان میان جوانان مسئولیتی من نسبت به ورزش باز هم وزن‌تر گردید. مشق‌های هم وزن‌تر شدند تا اینکه در مسابقه‌های آینده ما برآمدهای نقض کنیم. برای این مسابقه تیاری ما خوب است. من کوشش میکنم که در این مسابقه سزاوار مدال اول گردم و وطن عزیز خویش رو نامش رو بلند بکنم. барои эмомалӣ ин машқҳо аз тамринҳои қаблӣ фарқ мекунанд. мураббиаш аз пештара дида серталаб шудааст, чун ӯ ҳамакнун дар сатҳи нав баромад мекунад ва мақсад тобнок кардани шогирди худ ба рақобатҳои калонсолон мебошад. вақти мо тамрини мо барои чемпионати ҷаҳони байни ҷавоно муддати 5 соат буд, 4.5 соат буд. баъди мо тайёрии худро барои чемпионати калонсола то 7 соат ҳам кардем. рӯзи шид ки мо 7 соат машқ кардагем. калонсола ин қувваи дигар дорад, бузург аст. ин барои ҳамон мо машқи худро муддати 1 соат 2 соат дига зиёд кардем ки ба ҳамон чемпионати ҷаҳон мутобиқ бошад. боз ҳам хурсандӣ он аст ки охирон рӯзе ки машқи дастаҷамъона буд, برای ما لازم بود که 15 تا سخوت کرد. эмомалӣ باید 15 سخوت کرد. روزی آخرانی تمرین بود، آن را 15 سخوت کرد خوشبختانه گذراند. ҷаҳонгир маҷидов низ дар қаҳрамонии ҷаҳон оид ба ҷудо дар вазни то 90 килограмм баромад менамояд. ӯ ҳам орзуи дарёфти медали чемпионати ҷаҳонро дорад. барои амалишавии орзуи худ шабу рӯз тамрин карда истодааст. ҳар як варзишгаре ки ҷудо тамрин мекунад, ӯ мехоҳад ки аз чемпионати ҷаҳон ва бозиҳои олимпӣ медал биёрад ва ин ҳам ин орзу ҳавасро мо ҳам дорем ва тамоми сайю кӯшиш, тамоми меҳнату заҳматҳои мо ки шабонарӯзӣ дар фикри тамрин ҳастем барои ин мусобиқот мебошад ва ба он ҷо сафарбар шуда тамоми қувватамро истифода мекунем ки сазовори медали тиллои ин мусобиқот гардем. ҳайати мунтахаби ҷудои Тоҷикистон барои ширкат дар чемпионати ҷаҳон чунин аст. дар вазни 66 килограмм эмомалӣ нуралӣ, дар вазни 73 кило беҳрӯз хоҷазода ва муҳаммадраҳим сарахонов, дар вазни 81 килограмм шодмон ризоев, сомон маҳмадбеков, дар вазни то 90 килограмм ҷаҳонгир маҷидов, комроншоҳи устопириён, дар вазни то 100 килограмм абубакри акобир ва дар вазни ҷамъи 100 килограмм темур раҳимов. این نفرات در چندین مسابقه خودشونو خوب نشون دادن و نفراتی هستن که میشه گفت برترین های وزنشونن و به نظر من خیلی خوبن. انشالله با تمرینایی که داشتن اونجا من آرزو میکنم، من میدونم در 6 وزن شرکت کردیم با 9 شرکت کننده، یعنی در وزن 73 81 90 2 نفر هستن، وزن 66 100 و به اضافه 100 1 نفر. من آرزو دارم برای همشون که ایشالله خودشون خوب نشون بدن، بهترین جودوی تاجیکستان رو نشون بدن در این میادین خیلی مهمه و آرزوی سلامتی و موفقیت دارم برای تک تک این عزیزان. дигар аъзоёни мунтахаб дар шаҳри хуҷанд ба тамринҳои дастаҷамъӣ машғуланд ки аз ҷараёни он гузориши алоҳида таҳия хоҳем кард.